бо шурӯи соли нави таҳсил баҳси нарасидани китобҳои дарсӣ доғтар мешавад. бархе волидайн нигаронӣ мекунанд, ки дар аксари мактабҳои таҳсилоти ҳамагонӣ теъдоде аз номгӯи китобҳои дарсӣ намерасад ва маҷбуранд барои фарзандон аз дигар ҷой китоб пайдо кунанд. Аввалаш ин ки библиотека метиҳад, библиотекаи коллеҷ. Дуюмаш ин ки норасидаги китобҳоя аз магазин мехараму ҷудоям қиммат. Бисёрам қиммат. Библиотекаи ҳама мактабҳо ва пешаманда мактаби номери 16 ҳаст. Ҳамон ба бачаҳо китоба мегиранд. Ҳама китобҳо библиотекаҳо нест. Аз якум то мисол синфи 11. барои ҳамин чанд ҳамсояам ҳамин хел гуфт ки муаллима, ман як вақто муаллима шуда кор кардагӣ, гуфт ки муаллима китобҳои ҳамин кӯҳна бошадам бошад вай. ман гуфтам а бозорҳо рафта харид кунам. барое ки бисёр китобҳои мена истифода бурдан даридагиан ваян, барои ман фарзандам ҳамеша китобҳои нав мехаридам. Бачаи аввал ман китоби нав мехаридам, бе инорани алака китобҳо. баъзеша мехаридем, баъзеша мактаб медод. аз кадомиш ки набуд, кадомиш дар мактаб дастги ёфт намешид, мо мехаридем ва мисол ай саховат я дигар ҷо дастрас мекардем. китобҳои дарсие ки аз мактабҳо ба хонандагон пешниҳод мешавад бо усули иҷора дода мешавад. пули иҷораи китобҳои дарсӣ дар интиҳо ба фонди махсуси китобҳои дарсӣ Вазорати маориф ва илм бармегардад. тартиби ба иҷора додани китобҳои дарсӣ аз соли 2007 шурӯъ гардидааст. дар ин тартиб ҳар як китоби дарсӣ барои 3 сол ба иҷора дода мешавад ва маблағи иҷораи соли аввал 34% аз арзиши умумии китоби дарсиро ташкил медиҳад. маблағи иҷораи соли дуюм бошад 33% арзиши умумии китоби дарсиро ташкил медиҳад ва маблағи соли сеюм бошад боз ҳам 33% арзиши умумии китоби дарсиро ташкил медиҳад. дар натиҷа 3 сол, дар муддати 3 сол арзиши умумии китоби дарсӣ пардохт карда мешавад. дар сурати пас аз 3 сол қобили истифода будани китоби дарсӣ он бо 50% арзиши иҷораи соли сеюм ба иҷора дода мешавад. нашри китобҳои дарсӣ барои мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо пешниҳоди эҳтиёҷот аз сӯи китобдорони макотиб сурат мегирад. то солҳои наздик дар Тоҷикистон то 2.5 миллион дона китоби дарсӣ нашр мешуд. соли ҷорӣ нашри бештар аз 4 миллион дона китоб дар назар аст. ҳамчунин қарор аст аз ҳисоби китобҳои дар солҳои қабл нашр шуда 2 миллион дона китобҳои дарсӣ ба мактабҳо пешниҳод шавад. сарфи назар аз афзоиши нашр камбуди китобҳо дар макотиб эҳсос мешавад. вазорати маориф ва илм танҳо дар натиҷаи пешниҳоди эҳтиёҷот гуфтем ки китобҳои дарсиро нашр мекунад. дар сурати пурра аз ҷониби роҳбари синф, аз ҷониби мушовири китоби шуъбаи маориф дар шакли комил пешниҳод шудани китоби дарсӣ, эҳтиёҷот ба китобҳои дарсӣ, вазорати маориф ва илм ҳатман чопёна ба роҳ мемонад. аммо баъзан ҳолатҳое мешавад ки ҳамон эҳтиёҷота пешниҳод намекунанд ва ин масъала пӯшида мемонад. фурӯши китобҳои дарсӣ дар китобхонаҳо манъ аст, аммо дар аксари дуконҳои китобфурӯшӣ китобҳои дарсиро пайдо кардан мумкин аст ки бо нархҳои гарон ба фурӯш гузошта шудааст. сухангӯи Вазорати маориф мегӯяд, ин китобҳои дарсиро ғайриқонунӣ нусхабардорӣ ва нашр карданд. ҳоло дар Тоҷикистон наздики 4000 мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ фаъол аст ки дар он бештар аз 2 миллион хонанда таҳсил мекунад.